аз ман суол кардан ки ҳоҷи бобо, мо имрӯз имконият дорем ки бачаҳомонам, фарзандомонам Чеченистон ё Доғистон ё Миср ё Туркия ё давлатҳои араб барои таҳсили илми исломӣ равон кунем. Ҳамин имкониятро мо пайдо кардагем. мақсад шумо дар ҳамин масъала чӣ маслиҳат мо медиҳед? яъне мақсади оно ки кадом давлат бараванд, кадом мақсад аз ҳамин байни ҳамин давлатҳо кадомша интихоб кунем ки мақсад беҳтару хубтар аст. вале дар ҷавоби ин суоли шумо ман инро гуфтанам ки шумо фарзандотона бар ин давлатҳое ки ном гирифтен равон накунед.